бахтовар ҷумаев корманди маркази тоҷикони шаҳри москва сазовори ҷоизаи солонаи беҳтарин ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони маркази ҳуқуқии инсонии тоҷикистон дар бахши муҳоҷири корӣ ҳомии ҳуқуқ шуд. дар бахши беҳтарин мақола дар матбуот дар бораи муҳоҷират рӯзноманигор фарзонаи умаралӣ ғолиб дониста шуд. константин саломатин сазовори ҷоизаи журналисти муҳаққиқ гардида созмони нури умед беҳтарин намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ эълон шуд. ҳамин тавр ду созмони ҷамъиятии занони шарқ ва афиф барои беҳтарин ташаббус ё тарҳи барои муҳоҷирони баргашта қадридонӣ шуданд ва ноиби консули тоҷикистон дар москва парвиз назарзода ки барои аз боздошт рав кардани даҳҳо муҳоҷир ситоиш шуда буд, дар бахши беҳтарин таҷрибаи фаъолияти ҷамъиятӣ ва ё саҳми кормандони давлатӣ дар ҳалли масоили муҳоҷирати корӣ сазовори ҷоизаи маркази ҳуқуқи инсон дониста шуд. маросими тақдими ҷоизаи инак сеюми солонаи беҳтарин ҳомии муҳоҷирон рӯзи 19 декабр ба таври онлайн баргузор шудааст.